ассалому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. 15 январ президенти Эрон ба Тоҷикистон сафар дошт ва ҳукумати Тоҷикистон аз ҳукумати Эрон чӣ умеди кӯмак дошта бошад намедонам, валекин як чизро бояд донист ки ин ҳукумати Эрон як ҳукумати ҷангҷӯй мебошад, як тунрави радикалӣ мебошад. ва касоне ки пайрави мазҳаби шиа ҳастанд, шумо як чизро бояд донед ки мардуми оддӣ як чизи дигар ҳаст, шиа мазҳаб, ин ҳукумати Эрон як чизи дигар ҳаст. ин ҳукумати Эрон сабаб ҳаст ки нигоҳ мекунем дар Яман ҳеҷ тинҷи амонӣ нест. ва ҳамин ҳукумати Эрон сабаб буд ки дар Сурия чандин мардуми оддӣ хунаш рехта шуд. ва ҳамин ҳукумати Эрон сабаб ҳаст ки сабаб шуд ки дар Лубнон чӣ ҷангу харобӣ овард. Дар охир танҳо гузошт Ҳизбуллоҳро хиёнат кард ва дидем чӣ шуд. ва инчунин ҳукумати Сурияро ҳам хиёнат кард, танҳо гузошт, оқибаташро дидем чӣ шуд. ва инчунин хиёнат мекунад, харобӣ мебиёрад ба Тоҷикистони азизи мо. Дар комментари баъзе шиаҳо зиддӣ мекунанд. Шумо аз як чиз бохабар бошед ки ин ҳукумати Эрон ғамхори дилсӯзи шиаҳоям нест. ин ҳукумати Эрон фақат як ниқоби шиагӣ пӯшидагӣ ҳаст, валекин дар асл як радикалӣ ҷангҷӯй ҳаст. аввалаш нигоҳ мекунем ки ҳамон шаҳрвандони Эрон сатҳи зиндагиашон хеле паст ҳаст. ӯ ҳатто ғамхори миллат шаҳрвандони худаш нест. ва дуввум ин ки нигоҳ мекунем миллионҳо шиаҳо аз дасти ҳамин ҷангҷӯи Эрон кушта шуданд. дар Лубнон чӣ қадар кушта шуданд, дар Сурия чӣ қадар ва дар Ироқ чӣ қадар шиаҳо кушта шуданд. дар Лубнон, дар ҷануби Лубнон минтақае ки шиаҳо зиндагӣ мекарданд, ҳамаш хароб шуд рафт аз дасти ҳамин ҷангҷӯи Эрон. ва инчунин дар Сурия ва миллионҳо шиаҳо гуреза шуданд, бедару макон монданд. ҳама ин сабабаш ҳамин Эрон буд ки дар ҳамин бало гирифтор шуданд. барои ҳамин миллионҳо шиаҳо мурда равонанд, ҳеҷ ҳукумати Эрон парвои ин шиаҳоям надорад. дӯстон ва ҳамватанон, Тоҷикистони азизи худро ман дӯст медорам, тинҷӣ ободӣ мехоҳам. лекин ин ҳукумати Эрон як қадами нобарорӣ дорад ки аз замини Тоҷикистон мо дур кунем. як наҳсу нобарорӣ дорад ки ҳеҷ фоида ба ватани мо намеорад. боз такрор мекунам, шиа мазҳаб ин як чизи дигар ҳаст, ҳукумати Эрон ин як чизи дигар ҳаст, як радикалӣ ҷангҷӯ ҳаст. ҳатто мардуми худи Эрон аз дасти ин ҳукумат зарар мебинанд. нигоҳ мекунед давлати онҳо пеш намеравад. инчунин Ироқу ва чанд дигар давлатҳои нигоҳ мекунед аз дасти ҳамин ҳукумати Эрон ба пеш намераванд. ва инчунин ҳукумати Тоҷикистон ҳеҷ умеде нест ки мо бо Эрон ба пеш равем. мо беҳтар мешуд бо ҳамсоягон робитаи худро беҳтар мекардем ва дуввум бо давлатҳои пешрафта рафтуомад мекардем, бо онҳо робита пайдо мекардем. ин ба фоидаи давлати Тоҷикистон ва мардуми Тоҷикистон мешуд. шуморо ба худованд меспурам дӯстон ва ҳамватанон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.